границаи қазоқистон низ чандин гузаргоҳҳои худша баста кард. омадани русҳо бе виза мебошад. тоқа регистратсия кардагиам, патент надорам, мара қапан депорт мекунанд. илтимос ба ҳамин саволи ман ҷавоб. рӯзи финал 25 сентябр, яъне ки пагоҳ соати 20:00 ба вақти тоҷикистон ширкати дорувори шифофармо барои шумо хизмат мекунад. доруҳо барои зиёд кардани риш ва барои зиёд кардани мӯи сар, инчунин ҳиҷома кардан дар шаҳри Москва ва равғани тозаи сиёҳдона, доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва барои нест кардани простатит, инчунин доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. тамошобинони азиз, дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. ҳамарӯза хабарҳои нав метавонед ки аз канали мо дастрас кунед. оиди қатъ гаштани парвозҳо ва маҳкам шудани границаҳо дар Федератсияи Россия суҳбат мекунам, то охирша тамошо кунед. чӣ хеле ки медонед, дар Федератсияи Россия мобилизатсия эълон кардагиянд ва айни ҳол шаҳрвандони Федератсияи Россия бисёртар ба кишварҳои Осиёи марказӣ сафар кардесанд. аз ҳамин сабаб аз шаҳри Москва ба Тошкент парвозҳо баста карда шуданд ва ногуфта намона границаи Қазоқистон низ чандин гузаргоҳҳои худша баста кард. айни ҳол бо як гузаргоҳи границаи Қазоқистон шаҳрвандон метавонанд ки рафту омад кунанд. ҳозирашда ҳамин қадар маълумот буд оиди баста шудани марзҳо ва оиди қатъ гаштани парвозҳо. ба ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол парвозҳо ба анҷом расидесиянд, вале нархи билет бениҳоят гарон мебошад. тамошобинони азиз, дар ҳамиҷа як чиза қайд карда мегзарам. касое ки мехоҳанд барои ҳуҷҷатҳои худшона дуруст кардан границаи Қазоқистон бигзаранд, ин ҳами рақамҳода занг бизанен, айноми ма гап занен. и бародари тоҷики мо бо нархи арзон бурда аз границаи Қазоқистон мегзаронатон. дар байни обши 2 рӯз худа обратно границаро перескат кардан. сайрон тв нависондай: бародар, ма патент дорам, чекоша споридестам, аммо трудовой договор надорам. метавонам патентма продлит карда без въезд граница? не, бародари азиз, барои продлит кардани патент агар ки ту граница нагзарӣ, бояд ки трудовой договор дошта бошӣ. агар ки трудовой договор надошта бошӣ, бояд ҳатман граница бигзарӣ. шодӣ очилов нависондай: салом брат, ҳамин саволи моро ҷавоб битен. сабаби қимат шидани билет дар чӣ бошад? фикр мекунам аз рӯе ки шаҳрвандони Федератсияи Россия бисёртар ба кишварҳои Осиёи марказӣ сафар кардестанд, аз ҳамин сабаб мебошад. ва ногуфта намона ки кишварҳои Осиёи марказӣ омадани русҳо бе виза мебошад. тахминаи Абдуқаҳор нависондай: худованд шуморо нигаҳбон бошад, зеҳни шуморо аз ин дам буротар гардонад. бародар, азо раҳмати калон, худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. умарҷони бахтиёр нависондай: салом акай Сорбон, ма да Федератсияи Россияем, оли 18 надромадам, некин мигратсионкам работай, тоқа регистратсия кардагиям, патент надорам, мара қапан депорт мекунанд. илтимос ба ҳамин саволи ма ҷавоб тен, пешакӣ раҳмат. не, дар ҳоле ки ту 18 сола шидагӣ нестӣ, ту кору фаъолият намекунӣ ва ба ту патентам наметиҳанд. аз ҳамин сабаб тра ягон чӣ намеган, не ки регистратсия доштанат ҳатмие. қаюмов нависондай: салом, сози хонагиҳо соз, падару модар соз акаҷон, регистратсия пад Москва боша, патенти Москва спорида получат карда метавонӣ? саволи мада ҷавоб нагуфтӣ, илтимос ҷавоб гӯен. аз ҳар куҷое ки ту патент гирифтанӣ, бояд регистратсиятам аз ҳамуҷа бошад. мисол мегирем, агар ту аз Питер Москва меоӣ, регистратсия дорӣ, як рӯз 2 рӯз мести, якетира дастгир мекунанд, мегӯй ки ман ҳамчун меҳмон омадагием. вале агар 1 ҳафтаву 2 ҳафтаву ё ки ҷои кор дар ҳамуҷа карданӣ бошӣ, мумкин нестай. регистратсия бояд аз ҷои қарор доштат муқаррар шидагӣ бошад. меликова нависондай: салом алейкум акаҷон, дар Тоҷикистон то синни 27 солара ба хизмати ҳарбӣ мебаранд. бале, қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ муқаррар кардагиае ки шаҳрванд вақте ки синни солаш ба 18 мераса, ба хизмати ҳарбӣ даъват карда шавад то синни 27 сола. яъне ки 27 сола ки диромадӣ, аллакай аз даъваткунӣ ба хизмат озод мешавӣ. чӣ хеле ки медонед, дар канали ма конкурс рафтесай. рӯзи финал 25 сентябр, яъне ки пагоҳ соати 20:00 ба вақти Тоҷикистон дар YouTube канали юристиҷей прямой эфир мекунем ва финала мегзаронем, худорозӣ бошад. ҳозирашда билетҳо буд шидагӣ нестанд, ба ҳамин хотир мо гуфтем як рӯзи дига билетҳоро фурӯшем ки тамом шаванд. касое ки мехоҳанд билет бихаранд, ин ҳами картаи Сбербанкда сумтона партоен, и карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегирад.
аксия дора ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. чектона метонен ки дар ин ҳами рақамҳои WhatsApp равон кунен. конкурси мо ҳамагӣ 33 дона конвертҳои пулӣ приз мондагиай. пага финалай. абдуллоев нависондай: салом алейкум брат, ман двойной гражданином. ҳоло дар Россия ҳастам. хизмат кардагӣ не, мара хизмат мебаранд. бале, агар двойной гражданство бошӣ, ё ки дар Федератсияи Россия хизмат мекунӣ, ё ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар як ҷош бояд ҳатман хизмат кунӣ. орзу нависондай: салом алейкум ака, ҳами виезда 3 сола махкам мекунанд. ака илтимос ҷавоб те, пешакӣ раҳмат. бале, тра видварения кардагиянд мумкин ё 1 сола ё 3 сола ё ки 5 сола. ҳамиё видварения мешаванд. ай 5 сола ки зиёд шид, аллакай депортай. мария нависондай: саломат бошӣ додари азиз, дар бесплатна консултатсия. аллоҳ нигаҳбонат боша илоҳим. ҳазор раҳмати калон, худованд шуморам нигаҳбон боша ва кӯшиш мекунем ки ҳамин хеле консултатсияи ройгон бисёртар шава баҳри шумо. кӯшиш мекунем ки саволҳоро зиёдтар ҷавоб диҳем. аз шумо фақат дастгирӣ кардан тамом. фазлиддин нависонда: як одами дигар ранги ту боша билет $10,000 мешава. оли $10,000 мешава. бе гуфтани марам ин чиз шидестай. муҳаммад нависондай: нав ман ай границаи Қазоқистон омадам. вообще очират бисёрай. бале, аз сабабе ки чандин гузаргоҳҳош маҳкам шидагиай, танҳо як гузаргоҳ кушодай, ба ҳамин хотир очират бисёрай озира шуда. маҳмадалиев: оиди як точка, як ҷои савдо савол додаи. рости гап саволта хуб нафаҳмидам ки дар корвонта мағоза доштай, ура ремонт кунанд. хоҳиш мекунам саволта пирратар бинависон. валӣ нависондай: акама 12 феврали соли 1995 таваллуд май. мара хизмат мебаранд. та моҳи феврал аллакай 27 сола шидагӣ аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошӣ. боизода нависондай: акама дар Россия мехонам, боз кор ҳам мекунам. агар официально кор мекунам, чанд сол да гражданство мегирам. гражданство гирифтан ба официально кор кардани ти ягон тааллуқ надорад. вале гуфтаистай ки мехонӣ. агар ки маълумоти олӣ бигирӣ, яке аз плюсҳо барои гирифтани шаҳрвандии Россия ҳамин мебошад. абдусаттор нависондай: салом ака, ваяни билети нигодни дошта бошӣ. ягон проблема мешава, пешакӣ раҳмат. не, ягон проблема намешава. ҳамон қаки фалшивӣ набоша, агар тамом. раҳимова нависондай: ассалому алейкум бародар, фаҳмидан мехоҳам, границара маҳкам мекунанд ё ин ки не? оиди ҳамин чиз ма дар аввали видеом фаҳмондам ки танҳо Қазоқистон гузаргоҳҳоша маҳкам кардагиай. ба Тоҷикистон парвозҳо оли кушодаанд, маҳкам нестанд. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи худмона ҷамъбаст мекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.